мусофире буданд ки барои барвақт тарҳирезӣ карда буданд барномаи рафтани худашонро ва аз сабаби қатъ шудани хатсайрҳо онҳо ба гуфти худи он мусофирон ҷойи корашонро аз даст доданд ва билетҳояшонро чиптояшонро бозпас супориданд ва маблағ гирифтанд ва ягон самт билет харидорӣ накарданд. хайна якуми число мо бояд дар кор мебудем а пайна нестай вахи чо кунем отменит кардиан рейсора Somon Air компания панҷум да ина бу билетем аввал урала отменит кардан гирифтем бо Somon Air гирифтем ина байшам отменит кардан намедонем чо кунем система намиҷапа ина бод ҳафтум да меган биё бигирем ҳафтум да мина гирифтем рӯзҳо бега фақат кори разбор ҷанг бисёр намедонем чӣ кор кунем ҳозир ҳама омадагиша возврат мекунем бо сумошона до дастем ёфтагимона метиҳем зарар ҳамин ки аз ҷои кор дер кардам бо якумаш дуюмаш ки переоформит намекунам бо бояд билета фурӯш билета пулта метиҳам возврат переоформит намекунам ҳафтуми числа да ман мехостам ки переоформит кунам леки переоформит намекунам мегӯям пулта метиҳем возврат ва мусофирое буданд ки чиптоҳошонро барвақттар харида буданд аммо ҳозир хатсайрое ки пурра қатъ шуд метавонанд онҳо ба дигар хатсайр не ки бо нархи бо қиматтар бо тарифи қиматтар билет харидорӣ намоянд ин аллакай зарарҳо шуд даи пули ки гирифта будам во билет гирифта наметавонам серавно 200-300 сум месӯзи бо просидесам через дигар ҷоҳо тездан через Алмато через Бишкек ҳастаем мере 2 рӯз 3 рӯз ждат мекунем ин сабаба оз бо обратнам ки гири мисол болош да 800-900 сомонӣ ма ҳозир амира қарз гирифтам билета аги ҷо мегирам 800-900 сомонӣ добавил кара мисол бо почкарам билет мегирам нафаре буд ки 10 та билет хариданд ба самти Хуҷанд Сургут ширкати ҳавои Тоҷикер пурра парвозашро аз Хуҷанд ба самти Сургут манъ кард мусофирон маҷбур шуданд ки ширкати ҳавои Сибирда билет харидорӣ намоянд аз 10 нафар ба маблағи 3400 сомон фарқият ба амал омад ва онҳо маҷбур шуданд ки ин пардохтро ба хазина супоранд мо омадем ҳамон касае ки билет гирифтем ҳозир моро обратно надодаиста гуфтаиста ки баъди 5 моҳ мумкин ки бо ҳал шава ҳамин кор дер кунем ба ки намедонам чӣ мешава ждат доранда дар кор мо ваъда дода будем ки якум да мегардем бисёр меба ҷанҷола мебардора ки мо пулмона биёретем ма намеша харида бисёр проблема шудаста ина намедонем ки чӣ гап меша номаълум хай мумкин хатар боша моро аз ҷои кормон маҳрум кунанд